истиқлолият муқаддастарину азизтарин неъмат, рамзи саодат ва асолати миллат, шарафу номуси ватандорӣ ва нишонаи пойдорию бақои давлат мебошад. маҳз бо шарофати истиқлолият соҳаҳои муҳими иҷтимоиву иқтисодиёти ноҳияи Файзобод ба дастовардҳои назаррас ноил гардид ва имрӯз сокинонаш дар фазои ободу озоди ватан бо хушҳолӣ ва фараҳи бепоён зиндагӣ мекунанд. 32-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Файзобод бо дастоварду комёбиҳои бемисл ва ташкили барномаҳои театркунандашудаи аҳли фарҳанг доир карда шуд. Дар ин давра бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Файзобод ва саҳми соҳибкорону сокинон иншооти зиёди иҷтимоиву фарҳангӣ, варзишӣ, сайёҳӣ, тандурустӣ, саноату кишоварзӣ ва роҳу нақлиёт бунёд шуда, сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ бо ин восита беҳтару хубтар гардид. Бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ҷамоату шаҳраки ноҳияи Файзобод корҳои созандагию бунёдкорӣ вусъат ёфта, бо бунёди иншооти наву замонавӣ симои ноҳия куллан тағйир ёфта, инфрасохтори он такмил ёфт. дар ноҳияи Файзобод бо мақсади дар сатҳи баланд таҷдид намудани 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд ва навсозии беш аз 140 иншооти таъйиноти гуногун ба нақша гирифта шудааст. аз ин теъдод то имрӯз 30 иншоот сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. бахшида ба ҷашни 32-солагии истиқлолияти давлатӣ бо иштироки намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия чанд иншооти ҷашнӣ, аз ҷумла мунфаршнамоии роҳҳои маҳаллии ҳудуди деҳаҳо, таъмиру навсозӣ гардидани муассисаҳои томактабӣ, кӯдакистонҳо, таъмини деҳаҳо бо оби нӯшокӣ, сохта ба истифода додани заводи хурди қумушағал, мавриди истифода қарор гирифтани чоҳи амудии оби нӯшокӣ аз шухури 103 метр ва муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ мавриди истифода қарор дода шуд. ба ин муносибат сокинон ва кормандони касбу кори гуногуни ноҳияи Файзобод бо ҳисси баланди ватандорӣ ва ифтихори миллӣ ба базмгоҳи идона ҳозир шуда, ин санаи таърихиро бо фараҳу дилгармӣ ва самимияти беандоза истиқбол намуданд. маврид ба таъкид аст ки давоми солҳои истиқлолияти давлатӣ бо иқдому дастгириҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалираҳмон ва азму иродаи қавии сокинон, ноҳияи Файзобод ба пешравиҳои назаррас ноил гардид. дар фарҷоми чорабинӣ баҳри болидаруҳии сокинону меҳмонон, аҳли фарҳанги ноҳия бо пешниҳоди суруду таронаҳои тараннумгари истиқлолу ватандорӣ ҳунарнамоӣ карданд. ҳамчунин ба як қатор кормандони касбу кори гуногун ки баҳри сазовор истиқбол гирифтани ин санаи муҳиму тақдирсоз саҳми худро гузоштанд ва ба ғолибону иштирокчиёни озмунҳои ҷумҳуриявӣ ки таи чанд сол аст дар мамлакат роҳандозӣ мегардад, бо сипоснома, ифтихорнома, диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонда шуданд. ширкат дар ин барномаи фарҳангӣ воқеан як рӯзи пур аз шодию фараҳ буд. суруду таронаҳои тараннумгари истиқлолият, сулҳу ваҳдат ва ватандӯстонаи ҳунармандон хеле таъсирбахш ва ҷолибу диданӣ буд. нуралӣ Сафомиддин, мақсади мақсад, ноҳияи Файзобод, ахбор.